як проблемаи калон чияй шумо дар муҳите ҳастен ки дар асл аммо муҳита бад мебинен киам хелай муҳитша бад мебинан о маҷбурӣ хай амуҷа ҳастай дар кӯдакитон шумо метонистен дар муҳите бошен ки шумо да мақул нестай ки ба ёчай ки меҳмонӣ намефоридактон дар кӯдакӣ мегуфта ё ча аму нафоридестай ма пеша дар рӯш гуфта метонистен имрӯз шумо дар рӯи одам метонен гуфта ки бародар ту мада мақул нести шуморо пас мезананд то што шумо интернет ҳуй мекунен ё ки дарс мерен шумо дух надорен биген ки гӯш ки ҳами гапҳои ту мада мақул нест ки дух намекунам хе гуфт а шумо чӣ баҳона мековен ма барои чӣ дарс рафтести барое ки мехом и кори ту набоша ма ваъда метам ки дигар ай ҷиҳати исботкунӣ зиндагӣ намекунам шумо дар кӯдакӣ ягон кас да ягон чи исбот мекардем мегуфтен хай илтимос ман да ҳамин чиз не бихар мегуфтен тамом ман мехом барои чӣ барое ки ман мехом просто ман мехом фаҳмиден то чизое ки шумо мехоҳед дарс рафтан бирен мехоҳед мошини қимат харидан бихарен мехоҳед саёҳат кунен даже ай офис меброя ай ҷои кори худаш меброя дар шогирдош отчёт меспора ки куҷо рафтестай барои чӣ рафтестай шумо даш дух надорем просто буброед барое ки ман просто мебро мисол ки изо мекаша ай шогирдои худаш да камтар кор кунад ҳастаем хелодам даст бардорем хушрӯтар камтар кор кунад ки яке ба наган ки ин раиси мо чӣ ба кам кор кардастай ай мода гап мезанед қатӣ хитон кӯдакитон ман туда мегум ки ман туда мехом гуфтан ман ай ту бахшиш мепурсам и ман туда ваъда метиҳам